видеои ояндаро тамошо кунем. Далчи Усмон in Таҷикистон издаются. Издаюсь. Анди братва, у пара бигзарам. О, ана аямиҷа гардондам. Пеш кара булда я хонакча айко инами. Светош гирён айко дурумда. Аямиҷа гардонда паато. Иҷа ҳамаш остров будай. Островшон да айсаршон бумона. Хоп, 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 ҳамаи гап, хоп, ҳа. Хоп, хоп. Ина бародаро, инаи пара Швеция. Дидин? Ҷураи ҷони ма боши намондан. Барои чӣ ки намондан? Вақти соати COVID-19 мегем, ҳама 2 соат гузашта. Через опоздание омада, намедонам инами пумпуроқ. Хулоса COVID-19 мон 2 соат гузаштааст. Ба ҳамин хотир намондагмона гузаштам. Баъди чӣ хеле кардан? Рафтем таможня неам проверка мекунанд, мақсад чӣ? Дид ки чӣ надорем. Чӣ мон гузаштай? COVID-19 мон гузаштагиай. Ба ҳамин хотир гардонд. Гуфт ки депорт, аки хеле депорт мон кард. Мақсаде ки депорт чӣ хеле депорт? Бо метонем гуфт COVID бигирем, гуфт билет не ки туда-обратно обязательно дар кор будай. Билети туда-обратно обязательно дар корай. Ҷои хов, ягон хостел, ягон гостиница бронировать кардан дар кора. Инами 3 та чиз ба пул. Ҳамин пул ака нишон наметӣ, мақсад меги ки дорум, тамом. Дига ягон хел, ягон чиз намешава. Ҳамин бародаро. Ин овози ҳай мекуна, соат 6 бега шид бо ҳай мекуна, ҷураи ҷони ма боши мерава бо Полша, бо Гданск мерава. Ха намонда ки чӣ хеле кунем? Намонд. Мебинем, агар шава я рисковать дига мекунем. Нашава намондан раҳа наметохи. Мо обратно бо ин шиштагем бо мерим. Бо ҳамо билет, бо ҳамо гап. Не ки и кара чӣ қати мерем? Шишта мерем. Аусу хов рафта омада будем. Инам хел гапо братва. Инае ҳатто намондан ха яки ҳам хел мешава, як хел вақто кун. Чӣ хеле ки бачаҳое ки дар Айросия мегардонанд ку, монам паштам хеле карданда хулоса. Бародаро, кори чидестай рости чӣ? Не ки фақат ами маска дар ами Полшай. Дар Швеция ҳам таможниёш маска надоранд. Бемасканд. Ани бемаска гаштестиян чун? Намедонам, ҳам хел шид. Айси буд, авуси буд ки ишқилиб гардондан. Причина ҳамиқай COVID-19. Ҳанги бародаро, ина причина фақат COVID-19 шид. Ба ҳамин хотир хулоса гап гардонда. Манам парвоҳам аз Швеция ҳам мегузаштем, ҳайвон мешид, ха нашид. Бояд рисковать мекунем да хулоса бародаро. Инам хеле гапо. Инами казе Швеция омаданияй, сразу ҳамин чиёра бигира ки обязательно мегардонанд. Ҳамин. Ҳозир бо видеора тамошо мекунем. Далши братва. Давом видео ҳозир ҳай мекуна, карабл ҳай мекуна. Ҳамира ман съёмка мекунам. Ҳамин бародаро. Икарат шишта мерем. Дига тамом патикавӣ кардан, дига обозӣ кардан, дига тамом дига. Инам хел гапо братва. Мана иҷа ҳамаш остров будай. Островшон да айсаршон бумона. Ҳамин островшонам. Ина бародаро. Ина тог хурдеста. Диди чӣ хеле тог мехӯрдиям. Я параша куличат мегирам, нига кам мара хафолу кард. Нига ки тог хурдеста.
گنده تو خودسته یکی خدا بگیرشونه حتما چیشون آنها که دیگه جورای جون باشه فراموی پولش هم میره برادر رو چی بود نبود ما گفتم برادرها این همه چیزا قطعی میگردونده اگر که باشه همه چیزا نمیگردونده مقصد بایده این خانه ها را بین این خانه ها را بین Острый майдача. Акиё тоохудан ҷурай ҷон боши. Ҳай нам хел гапо ҷурай ҷон боши. Мақсад дигар ки гардондан ина ҳай кард чихели кард. Настарди сот чихели кард и тоохуд эсай олиям. Не ҳай кард ҷурай. ҳай мекуна айрӯи 29-30 мерава. На нигаҳ кун. ҳай кардаиста айрӯи 30 мерава. Мана Швеция хая ки дидем чӣ хеле буд набуд. Дидему не ки нафуромадем да ҳамиш безебай. Ха дар замин шон қадам мондем кохи. Фаҳмидӣ? Дар замин шон қадам мондему. Ҳам хеле гапо хулоса бародаро. Гап бисёр бад нашавай. Не островчода биёӣ. Он ҳам островда ку бародаро. Он ҳам островда биё. Зиндагӣ на коронавирус мепурса, на як чит мепурса. Инам нигаҳ кун. Ҳаминҷа одамҳо зиндагӣ мекунанд чун мурғовию ғозам чиё дора. Ина рафтем ҷурай ман бошӣ. Киҷо ҳай кардаиста. Через ёвон ҳай ки бугӯ. Через ёвон мерем бра. Рафтаистем. Дига тамом гапа бисёр накунем. Ин видеора 3 видео шидестай. Папарят партофта мегирам. Бо аврат омаданам худо хоҳад. Бо мепартом братва. Хушрӯ будай, а? Шавш хушрӯ будай. Рӯзиш биромадам, а? Кантар нито буд. Ана. Швецияшам. Худо бигирашона. Хотям Швецияш. Хушрӯ метофтаем. Чётко метофтаем. Майл хай братва. Боқӣ дар амони худо бошен. Майл хай. Зинда бошен. Видеои ояндаро тамошо кунен. Далчи. Усмон ин Таҷикистан издаются. Майл боқӣ дар амони худо бошен. Мо рафтем акун.